оё медонистед ки Неймар Джуниор ҳоло муносибати ишқӣ дорад? бале, ситураи футболи бразилӣ бо модели бразилӣ Бруно Бианкарди муносибат дорад ва онҳо оиладор шудаанду кӯдак ҳам интизор ҳастанд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. гуфта мешавад ки Неймар бо Бионкарди аз соли 2021 бо ҳам ҳастанд, вале танҳо январи соли 2022 онҳо якҷо худро нишон додаанд. муносибати Неймар ва Бианкарди мисли ҳодисоти собиқи ӯ нест. аҷибаш ин ки Неймар иҷоза доштааст ки кадом вақте хоҳад ва бо касе хоҳад иловатан муносибат дошта бошад. хабар медиҳанд ки Неймар ҳамаи ин корҳоро пешакӣ бо Бруно Бионкарди матраҳ карда будааст. якум ин ки Неймар бояд ишқварзиҳои худро пинҳон нигоҳ дорад. Бианкарди намехоҳад ки мухлисону дигарон аз корҳои Неймар хабардор бошанд. яъне Бруно ба собиқ бозингари Барса гуфтааст ки ӯ озодона метавонад дилхоҳ корро кунад, вале бояд онҳоро пинҳон нигоҳ дорад. акнун Неймар дар партиҳо мисли собиқ рӯшод гаштан наметавонад. соли 2010 маҳз бо сабаби Неймар сармураббии Сантосро аз кор озод карданд. баъди бозӣ бо Гремио Неймар 9 фоҳишаро ба меҳмонхонааш даъват карда буду вақтхушӣ кард ки сабаби ҷанги ӯ бо сармураббӣ Доривал Ҷуниор шуд. новаста аз қаҳрамон шудани даста сармураббиро аз даста пеш карданд. Неймар иҷоза доштааст ки ин корҳои худро давом диҳад, вале оммаи ҳамагон набояд кунад. Бионкарди дар муносибат бо Неймар қоидаҳое гузоштааст ки бояд дар дилхоҳ ҷой буданаш бозингар ҳатман онҳоро риоя кунад. акнун хабарнигорон бо фаҳмидани ин дучанд дунболи Неймар хоҳанд гашт ки бо факт хабар нависанд. Неймар аллакай ситораи ҷаҳонӣ шудааст. оё метавонад ки аз дигарон пинҳон кореро кунад? медиа ягона хатар барои ӯ намешавад, чунки Зион Вилliams ва Мория Милс ҳам дар чунин ҳолат буданд. баъди гуфтани интизор будани кӯдак аз ҷониби ситораи 22-солаи NBA хабарҳо баромаданд ки муносибати ӯ ва дӯстдухтараш хиёнатҳои зиёде доштааст. дӯстдухтари ин баскетболбоз ҳам шароити имрӯзаи Неймарро ба дӯстдоштааш дода буд, вале ҳама асрори онҳо баъдан дар Твиттер пост шуданд. яъне чизе дигар пинҳон намонд. хандаовар аст, вале Неймар имрӯз вазифадор аст ки худро аз дигар занҳо ҳимоя кунад. Бианкарди намехоҳад худро дар сархати расонаҳо бинад ва талаб доштааст ки Неймар дар муносибат бо дигарон бояд худро ҳимоя кунад. ӯ намехоҳад ки Неймар аз зани дигаре кӯдак дошта бошад. Неймар аллакай аз зани дигаре кӯдак дорад. аз ин зиёдаш муносибати имрӯзаашро хотима метавонад диҳад. боз як нуқтаи дигари зарурӣ ҳам байни ин муносибат ҷой дорад ки Бионкарди иҷозаи муносибат бо дигаронро додааст, вале Неймар набояд касеро буса кунад. Неймар ба назар гӯё фақат иҷозаи нигоҳкунӣ дораду халос, вале гапу чапаш ин қадар зиёд баромада истодааст. ҳамагон суол доранд ки оё Бионкарди Неймарро мазоқ карда истодааст ё дар ҳақиқат қоидаҳои ӯ риоя карда шуда истодаанд. хайр раваду Неймар бо дигарон муносибат дошта бошаду онро махфӣ нигоҳ дорад. баъд Бионкарди чӣ хел мефаҳмида бошад? оё Неймар боз натиҷаҳояшро ба ӯ нақл мекунад? мавзӯи бисёр мукаммалро имрӯз байни футболбозон дидан мумкин аст, вале ин то куҷо Неймарро нигоҳ медошта бошад? аз ин ҳама кӯдакбозиҳо намешуд ки Неймар бо ҳамин ҳамсараш содиқ бимонад? ҳама фикратонро дар ин бобат дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед. хайр дӯстон.